сарвазири кишвар Қоҳир Расулзода мавҷудияти ҳолатҳои сироятёфтагон аз коронавирус дар кишвар бударо эътироф кард. Изҳороти мутобиқшударо ӯ рӯзи 30 апрел дар ҷаласаи навбатӣ оид ба пешгирии паҳншавии COVID-19 баён кард. дар ҷаласа қайд карда шуд, ки тибқи маълумоти Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон 29 апрели соли 2020 15 ҳолати тасдиқшудаи COVID-19 ба қайд гирифта шудааст. аз ин 10 нафар дар вилояти Суғд ва 5 нафар дар шаҳри Душанбе ба қайд гирифта шудааст. ёдрас мекунем, ки то 28 апрел мақомоти кишвар мавҷудияти коронавирусро дар кишвар қатъиян рад карда меомад. аммо ҳамзамон аз бемористонҳои пуршуда дар шаҳрҳои мухталиф мунтазам маълумотҳо паҳн мешуд. хабар дода шуда буд, ки беморон бо ташхиси касалии шуш пневмония қабул карда шуданд, дар ҳоле ки баъзе беморхонаҳо пас аз марги беморон карантин эълон мекард. то ба ин дам мақомот кӯшиш мекард, ки ҳузури сирояти коронавирусро пинҳон кунад, вале аз рафти кор аён мешавад, ки онҳо ба ҳадафҳои худ муваффақ нашуданд. Касал ондагӣ сахт вазбин манин банити шехбарон дара накушодост. ҷон нест гирон буро уфтод.